мӯъҷизае ки дар мағоза рух дода буд. Ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корбони Умр. Марде ба мағоза ворид шуд. Чашмаш ба болои дари мағоза афтод ки дар он ҷо навишта буд: ин ҷо дурбини махфӣ, яъне ки скритая камера насб шудааст. Он мард ҳангоми ҳисоб кардани чизҳои харидааш дурбини махфиро дар ҳеҷ куҷо надид. Билохира аз мағозадор пурсид: он дурбини махфиро куҷо насб кардаед? Мағозадор ишора ба болои сараш кард ки он ҷо калимаи Аллоҳ навишта буд ва гуфт: ин беҳтарин дурбини махфии ҷаҳон аст ва навиштани ман ҳам барои ёдоварии худам ва мардум мебошад ки бидонем як нафаре аъмоли моро ҳамеша зери назар дорад ва ӯ ҳам бошад Худованд аст.